Сол барориш 96. Истеҳсол Южная Корея. Коробка передачаш механика. 6 моҳ ҳуҷҷат, ахир монай Ҳусейн. 6 моҳ ҳуҷҷат дорай? Газ, бензин, мотор 100%, ходовоиш ҳамаш 100%. Ина номрош қатӣ. Номрош бехатарӣ надора. Дидагим ҳамаш тозай. Бо чӣ дар дора мошин? Ягон дар надора? Акам я балониш лисия тамом. Се балониш навай. Капоча. Капоча уй кюб, ман уй кюб ки рата наметун. Я буду гап кашки бистундан. Чанд шид нархи? Нархи ака 13000. Бо савдо мешавад? Бо савдо мешавад. 6 моҳ ҳуҷҷат. Дар номро 915 86 38 38. Масла намехӯрам. Масла намехӯрам. Стандарт мотор каге стандартай. Ина хитон хашиндем бародаро. Opel Vectra. Сол барориш 92. Газ, бензин. Объем моторш 1.6 модул. Люк чикор мекуна ака? Люк чикор мекуна? Кор мекуна. Мотор модул, газ, бензин, хатои. Люк дора, люк чикор мекуна, коробка передачаш механика, пробег 321 ҳазор. Сӯзишвориш газу бензин. Нархаш чанд ака гуфтӣ? 16. Нархаш 16000 сомон мегӯяд. Занг занед, хай бо савдо мешавад. Автомошин ака? Просто ҳамин автомошин бизанед тамом. Число имрӯза? Имрӯз съёмка кардесам ку, имрӯзи бозор. Мерам бегам монтаж мекунам, мепартам шо нархша гуфтем ҳамон қадар мекунад. Дар номрои 915 86 38 38 занг занед. Opel Sedan сол барориш 1997. Гап задам гирен ака. 1997 ямоҳа ҳуҷҷат. Ямоҳаш монда ага ҳуҷҷатош. Ҳамон ямоҳа ҳуҷҷат дора. Ина марҳамат тамошо кунед. Балонҳо дар ҳолати хуб қарор доранд. Не бародаро шитаган дирна савдо кеса хай туғри нагирам шумо дам метем фарқ надорам. Солиш 97 солона ҳуҷҷат. Чор балониш нав яхела. Мотор масла намехӯрад. Газ, бензин ҳамаш 100% ай. На. Пробегаш 985. Моториш масла намехӯрад ина. Газ, бензин. Нархаш? Нархаш 33000. Бо савдо мешавад? Бо савдо мешавад. Номеро телефон? Номеро 915 86 38 38. Ина бародаро занг занед, ҳамин номеро савдо мешавад. Телевизор, камера, мамера, зади ҳамаш кор мекунад. Сол барориш 1996. Сӯзишвориш газу бензин. Объем моторш 1.6, кондиционер надорад. Балоно нав. 14 простоянд. Коробка передачаш механика. Телевизор дора. Дисплей. 403 ҳазор пробег. Ҳусейн, гап зани дар ютуб мешавам? О, гап задам ягон чи. Ина бародаро инами Opel Sedan 96 сол, як сола ҳуҷҷат, мотораш 1.6 простой, газ, бензин, диска, баллон, ходовой ҳамаш каги, полировкаш каги, мақсад ки 32000 мегӯем, бо савдо мешавад. Срочно пул дар кора арзон мешавад мақсад. Чанд қа нархаш? Ака 29 наметем. Ҷой мешидагиш? 29 наметем ака солона ҳуҷҷат, 11 мо ҳуҷҷат дора, бори сибидор магазин. Як сола ҳуҷҷат. 29000 да метемаш. Шит тамом. Як сола ҳуҷҷат. Номери телефонтон агар. Номери телефон 915 86 38 38. Шит тамом занг зан бародаро. Шит. Авторынок Бохтар, шаҳри Бохтар. Не мошинбозор ба тоҷикӣ. Шаҳри Бохтар. Мошинбозори Бохтар. Ман числои ҳамин рӯза шамин рӯза бегаи дар YouTube мебинам. Opel Vectra. Сол барориш 1995. Объем мотораш 1.6. Ам капот чанд баъд викунем? 152 000 пробег. Ам капот чай кунем ака? Балонош дар ҳолати хуб қарор дорад. Да, YouTube партов ты знаешь. Чанд каде нарша? Нарша 32 000 сомон мегам. Газет расул. Ай 32 табо савдо мешава? Номери телефонтон гап зан ака? 93 374 23 23. Chevrolet Niva сол барош 2004. Объем моторш 1.6. Сӯзишвориш бензини холӣ. Ду дари қафош рӯшноя, ду дари пеш электропакет. Стеклоподъём ду дари қафош простоям бародаро. Коробка передачаш механика. Кави капоча транзитни номера, хай номерам хеле дигар кас вақтм часпондагӣ мега транзита. Обши ҳамара мемонад. Нархиш 30 000 сомоние. Ози ози ака. Ай си табо савдо меша ака. Аккумулятори нав. Транзит. Гидравлик дора. А тамом, дар номро 915 86 38 38 занг занем, балонош дар ҳолати хуб қарор дорад.